воқеае ки дар Каъба содир шуда буд ва ин ҷавон чунин нақл мекунад. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. дӯстони азиз, барои паҳн шудани ин навор аввал аз шумо хоҳиш мекунам ба маънои қиссаи мо гӯш диҳед ва баъдан фикри худро нависта дар зери видео лайк гузоред, то ин ки дигарро ҳам бохабар шаванд. аҷабе нест. соле ҳамроҳи муҳтарама модарам ба ҳаҷ рафта будем. модарам хеле пир ҳам шуда буд. оҳиста қадам мегузоштанд. солҳои зиёд дар зиёрати ҳаҷ буд ва орзу мекард ки пеш аз мурдан ҳаҷро зиёрат кунад. аз ҳамин сабаб ба пирии худ нигоҳ накарда ба сафар баромаданд. ҳамин тавр ба Макка расида омадем ва дохили масҷиди ҳарам шудем. аз ҳар гӯшаи дунё миллионҳо мусалмонҳо омада Каъбаро тавоф кард ва аҳкомҳои ҳаҷро адл карда истодаанд. дидам ки модарам ба зур қадам мемонад. нагузоштам ки азоб кашад ва тасмим гирифтам, то ки ба аробаи махсус савор карда Каъбаро гирд гашта тавоф гардонам. модарам розӣ нашуд ва гуфт: аз ҳамин қадар роҳи дур омада хонаи худовандро ба ароба нишаста зиёрат кунам? Не, ин корро намекунам, гуфта розӣ нашуданд. хостам ба ҳоли худаш гузорам, аммо одамон ки зиёд буданд, дар байни одамон шояд зери по хоҳад шуд. дар ҳамин вақт фикре ба сарам зад ва қарор кардам ки модарамро пушт карда тавоф ва зиёрат мекунонам. албатта ин корам ҳам ба модарам хуб аст ва ҳам ба розигиаш ва дуояшро мегирам, гуфта фикр карда ва тасмим гирифтам. ҳамин тавр модарамро пушт карда зиёратро шурӯъ кардем. пулҳое ки дар як матоъ печида буд, ӯро ба сумкача андохта ба дасти модарам додам ва гуфтам: модарҷон, инро хуб нигоҳ доред, зеро дар ин ҷо пул ва шиносномаҳое ҳаст ки бар мо хеле лозиманд. модарам дар китфам дуо карда рафта истодаанд. Каъбаи муаззамро бори севум гирд гашта будем ки модарам сумкачаро афтоданашро гуфтанд. аъзои баданам ях кард. дар дохили сумкача пулҳо ва шиносномаҳоямон низ буд. ба Парвардигор дуо карда гуфтам: худоё, барои ризогии ту ва ризогии модарамро ёбам, гуфта ин модари пирамро ба ин ҷо овардам ва дар китфам гирифта тавоф карда истодаам. намехоҳам ки дили модарамро ранҷонам. худат бароям кӯмак кун, гуфта дуо кардам. ба модарам чизе нагуфтам, зеро ки намехостам дилашро ранҷонам. аз қалбам чунин фикре баромад: пулро бо меҳнати ҳалол ёфта будам ва зиёрати ин ҷо низ аз сидқи дил буд. пас худованд моро саргардон нахоҳад кард. гуфтам: худоё, худам ва модарамро бар ту супоридам ва таваккал бар ту кардам, гуфта зиёратро давом додам. дар шашумин бора ки тоб хӯрда тавоф мекардам, чизе ба пойҳоям расид ва халал мерасонд. хостам ки гирам, вале ягон илоҷе набуд, зеро дар он вақт хам шуда гирифтан ғайриимкон буд. ҳамин тавр тавофро ба анҷом расонида аз он ҷо баромадем ва модарамро оҳиста аз китфам фароварда нишастам. ногаҳ ба фикрам чизе ки дар пойҳам расида буд омад ва бо чашми сар бинам ки ҳамон сумкачае ки аз дасти модарам афтида буд дар назди пойҳоям меистод. дӯстони азиз, ин амали нек ба хотири ризогии модар ва ризогии худованд буд ки ман дар ҳамон вақт метавонистам ба модарам гӯям: модар, охир дар он ҷо пулҳо ва шиносномаҳо буд, чаро шумо беэътиборӣ кардед? шояд баъд аз ин суханҳо модарам дилшикаста шавад, ҳатто ки зиёрате кардааш ба худаш писанд наояд. аз ҳамин сабаб чизе нагуфтам ва бинед ки худованд бо ин амале кардаам ва худамро модарамро бар ӯ супорида будам. аз ҳамин сабаб пулҳои ҳалол ва шиносномаамро бароям пас гардон. албатта худованд меҳрабон аст. худованд ба ҳар кор қодиру тавона ҳаст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.